Ассалому алейкум апа хоҳарои меҳрубон, тамошобинои қандим ҳама каса хуш омадед ба канали мо. имрӯз духтаро дар навори мо тарзи тайёр кардани печени осонаки камхарҷак мешавад барои хона, барои як ҷо меҳмонӣ рафтан. Мисол агар меҳмониам ки ягон ҷо рафтен, сару сима теза тайёр мекунен, ҳамаи маҳсулотош дар хона ҳастай. хушрӯ када реза мекунен, ранги ма калон калоне майдатар хушрӯ када реза мекунен, дар болош сахрни пудра мекунен. Тамом дастархони меҳмонии шумо тайёр метавонед ки озод ба меҳмонӣ равен. Ё ки хонада барои хӯрдан метавонен ки болоша сахрни пудра кунен, хушрӯ када реза када майда майда кусок када падават кунен. кӯдакҳои ма ки дар пешум буданд вақти тайёр шуд, калон калон гуфта вай кардам, кусоки калон кусоки калон, дигар калон калон брида додум. Чӣ хеле ки дидесен апа хоҳаро, аввал результата нишон додум духтаро, баъдан тарзи тайёр кардани намхели печени резонаки варенидораки камхарҷаки осон тайёр кунак духтаро. апа хоҳарои азиз, рафтем бубинед дар дегустатори мо маъқул шид печени, яъне ки писарчаи майдаки нами дод задестабуд ки кусоки калон якм омад шид. апа хоҳарои азиз, ҳама каса бо мо рафтем. чӣ хеле ки шумо дар навор дидестен, маҳсулотҳои лозимира ма шумода хушрӯ када нишон додум. ба мо барои тайёр кардани пирог чӣ лозим аст? 3 дона тухм, 1 стакан шир, 1 стакан шакар ва ванилин разрехитель. агар разрехитель надошта бошен мисли ман, метавонед ки як қошуқча сода истифода барен ва духтаро 1 дона маргарин ё ки якта сливични масла. духтаро ман маргаринам кам буд, ба ҳамон хотир камтарак равғани хазар, яъне ки топлёни молокоям истифода бурдум, масла топлёне истифода бурдум. состави ҳамаи маргарин қати ё масла қати ҳардуш як айма самбусом даваём да истифода мебарам. беҳад чизи хубе анами рӯғани хазар, тоҷикиш қати агар бигем равғани хазар. камтар равғани хазар гирифтум ва нимта маргарин гирифтум. бубинед духтаро 3 дона тухма шикастем, шакара андохтем, ҳамаша андохтум духтаро, барое ки бо мо дар қабатш варенӣ мекунем. агар варениҳои шумо ширин боша, шакарша камтар андозен. варенима ки турушакай, ман шакарша бисёр андохтум. ванилин меандозем, тухм шакар аралаш мекунем духтаро хушрӯ карда. баъдан маскаро андохта, равған яъне 1 дона маргарин ё сливични масла. дар мо фақат нимта маргарин қати хазарай намин равғаноро меандозем. кӯшиш кунед ки равғанои шумо хунук бошанд, яъне ки яхкардагӣ бошанд анамин хазару вайтон маргаринтон. шумо маргарина метавонед ки дар морозилник монда ях кунонда айтёрка гузаронда андозед дар хамиротон, шӯриданаш осонтар мешавад духтаро. ма ки вақт надоштум дар морозилник гузорам, ҳамхе майдакада партофтум шуд духтаро, лекин хунукак буданд. баъдан равғани хазарам андохтум духтаро. ростӣ ман нахостум хамиршӯрира дар навор нишон диҳам, ростӣ ӯ қадар боиштиҳо наметавад вақте ки хамир мешӯрӣ, лекин ба ҳар ҳол кӯшиш кардам камутун нишон диҳам ки ман чӣ хел тайёр кардам. ҳамаи тухмамона қати шакару сода вай аралаш кардагием, ванилин ҳамаша орд меандозем. вақте ки орда дохтем, хамир гирифтем, хамиромон сахтака ки резонак мешавад. духтаро аян ҳами коса 2 коса орд истифода бурдум дар нами қадар маҳсулотум. бубинед анам хел хамири сахти резонак мегирем. орд дохта сахт мекунем, резонак мешавад. баъдан шир қати хамирмона пайваст карда боз ҳам мешӯрем. шир надошта бошен метавонед сметана истифода барен, сметана надошта бошен метавонед об истифода барен духтаро. ман шир истифода бурдум, сметана надоштум духтаро. чӣ хеле ки шумо диден, ман содара фаромӯш кардум, ба ҳамон хотир содара дар охираш ҳамроҳи шир аралаш карда андохтум шуд духтаро. шумо кӯшиш кунед ки содара ҳамроҳи равғаноро андохтан, пеш аз орд андохта, баъд орд дозем, бениҳоят хушрӯ мешавад. хулас духтаро ҳамо содара қати шир аралаш кардам, мондаги широя рехта хамира шӯридам. бубинед чӣ хел хамири хушрӯ буромад, равғани резонак. хамиромона хушрӯ када мешӯрем духтаро. дута зволача мегирем, якташа майда, якташа калон майдаша барои болошта вай кардан, айтёрка гузарондан. нами хамири майдак, қисми хамири майдак мона духтаро дар морозилник мемоне. ҳаракат кунед ки вақти шумо ҳамин пирога тайёр карден, вақти бафурҷатар дошта бошен, то ки анами хамири майдаки шумо дар яхдон ях кунад дар морозилник, айтёрка гузаронданда шуморо ғам натиҳад, хушрӯ гузара. ман ки вақти кам доштум духтаро,дастома зада ба язур айтёрка буровардам духтаро. бубинед мо дар пакетча андохта хамира дар морозилник роҳӣ кардем ва шурӯъ кардем тунук кардани хамирда. апа хоҳаро вақте ки хамира тунук кардем, бисёр хеле неудобна буд дар даруни листён тавай кардан, тунук кардан.
ман гирифтумда пергаментада болои устал мондум стайлешница ва хати скалка хати тунук кардум шадахтаро. кӯшиш кунед ки хамиракотон тунукак боша, барое ки равғандоракай содадоракай падём метиядахтаро мубайниш хом намона вақте ки варенӣ мекунем. Абахоҳар азиз, чӣ хеле шумо дар навор дидесен хамира монде муҷмо скалка хати тунук карда мегирем. баъд духтаро дар ами ватсапм бисёр савол додесен ки апаҷон капкекуам хеле чизо пухта нишонтиен гуфта кексотон хушрӯ омада буд гуфта. иншаалло духтаро дар ами 1-2 рӯзаи охир капкек пазирам шумода нишон метим. Капкекам ами мисли кекс пазир, фақат болошта крем мекунед, рӯнашта ягон начинка мекунед по желанию. ёсе ҳамаи ами ширинёро аз бас ки шавқманд ҳастам тайёр карда дидагим бисёр бамаза мебиёянд. павхаро чӣ хеле ки диден скалка қати хамира тунук кардесем дар болои бумагаи пергамент. павхаро азиз, дар болои бумагаи пергамент хушрӯ карда тунук карда гирифтем. бениҳоят печеньё бамаза мешаванд духтаро, пироги бомаза мешава. шумо дар вақти анами буриданаш духтаро майдатар бубурен ва ҳатман дар болош камакак сахарни пудра пошида буроен, бениҳоят зебо мешавад духтаро. вақте ки ай духовка буроварденша баъди пухтанаш духтаро болоша зарди тухм ҳичи накунем, хехча дозем паза. вақте ки пухта омода шид ай духовка буроварден, дар ҳолати ҷӯшиш дар як стакан 1 қошуқча шакар 2 қошуқча шакар андохта оби ҷӯшомада қати аралаш кунену шоткача қати болои пироги тайёршидаги пироги тайёршидаги дар ами қандо ба шакида буроен шоткача қати бениҳоят пирогтона зебо мекуна, ялақаз мезана, вичам хушрӯ мешавад духтаро. ва чӣ хеле ки гуфтум обязательно сахарни пудра кунен, майда майда карда кусок қати бубурен, бениҳоят хушрӯ мешава ва ба маззагиш аки 200% ба мазза мебиёя. мо ростӣ кардем ами ҷошта қариб ним талиса кӯдакҳои ма хӯрданд, беҳад ба мазза мебиёяд духтаро ва чӣ хеле ки дидестен камхарҷакаю осон тайёркунакай. павхаро азиз, хамира тунук кардем ва баъд анамихел клубничный варени, вишнёвый варени, варени зардолуги умуман фарқ надорад чӣ намуд варени дошта бошен, дар анами мобайни хамирмон хушрӯ карда шакида меброем ва ширини варенитона ай шакараш вай куненда чанқа шакар меандозем, варенитон то чад ширинай. ай ма ки вареним тиршак буд қадар ширин набуд, шакарша 1 стакан дохтум. шумо метавонед ки дар анами ҳолат агар варени надошта бошен дар хонаотон, себай ку 2 дона себа пӯст карда ай тиёрка гузаронда дар болош шапен, камтарак шакар кунен, тамом бо ай болош хамир гузаронен. чӣ хеле ки диден ман хамири майда карда маразинек мондум ва саросима будум қадар ях накард, лекин дастом зада зада ай тиёрка гузарондум дар болои нами пирог мон ва камтар хамир зиёдӣ кардаги буд, нахостум ки исриф шава, ба мо хотир хамира хушрӯ карда тунук кардуму атрофои нами пирогмона украшат кардум. павхаро меҳрубон, чӣ хеле ки гуфтум хамира тунук карда атрофои пирогмона украшат кардум ва бениҳоят пироги ба мазза омада буд, бениҳоят пироги хушрӯ омада буд. чӣ хеле ки чанд бор гуфта гузаштам духтаро, ҳатман сахарни пудра кунен ва ҳатман кусокҳои майда майда қати хушрӯ бубурен, бовар кунен ба дараҷаи олиш хушрӯ мебиёяд. павхаро чӣ хеле ки дар навор дидестен, ман намихел 4 тарафи пирога хушрӯ карда мондум, баъд розочка тайёр кардум, яъне глиссад барги ами хамиромон. камтар қисми хамира тунук кардум, мобайништа шакар шапидум, хоҳен равған баъд шакар кунен. баъд амихел хамира тоб дода брида гирифтум, дар 4 тарафш гузоштум. вақте ки хамиромон мепазад ва шакаро об мешавад, глиссад баргимо шукуфта меброяд. амихеле кардум духтаро, мондум дар 4 тарафш гли розочка карда. баъдан павхаро хостум ки дар ами рафти навор бо шумо камеам бошад суҳбат кунам, барое ки фақат ами пухтупазоя тайёр кардан шумодам гумон мекунем ки он қадар интересни нест. ба мохотир саволотонда ҳатман ҷавоб гуфта мегзарам. бубинен чӣ хел пироги зебо омода кардем ва вай дар 150-180 градус муддати 20 дақиқа пухтан дароӣ мекунем. вақте ки пирогомон мепаза, мо пухтани пирогомона метавонем ки даҳани духовка ҳӯй карда озод хабар гирем чанқа падём дод, пухт напухт. ва духтаро бубинен, агар вақте шумо бисквит тайёр мекунед, дар ами саволҳо шидестае ки бисквити мо падём надод, даҳани духовкатонам ҳӯй накунед духтаро. вақте ки сафеди тухма дел назаден, 1 қошуқ орд, 1 қошуқ шакар қати ами граммовкаша чен карда бисквит карден, даҳани духовкаи бисквитона ҳӯй накунед. муддати 20 дақиқа, 15 дақиқа, 25 дақиқа аввал такша пазен, баъдан болоша ҳар каса духовкаш ҳар хелай. ба мо хотир фақат айму шишаи дари духовка нигоҳ кунед ки бисквит падём дод, чанқа минут гузашт, пухт напухт, тамом. даҳани духовкаотона ҳӯй накунед духтаро. вақте ки шумо даҳани духовкарам ҳӯй мекунед, бисквита хабаргирӣ, падёми бисквит мешинад. ба мо хотир кӯшиш кунед ки даҳани духовкаотона ҳӯй накунед. вақте ки ягон пирожнӣ пухтену
печёный пухтену булочкаем хеле чизо дар ӯ ҳолат метавонем ки озод даҳани духовкото накшуда хабар гирен. баъд апа хоҳаро дар анами ваймо ватсапи мо якчанд савол шида ки дар бораи апа хоҳарои меҳрубонум дар бораи худам камтар маълумот пурсидиянд подписчикон. хостум ҷавоб дода гузарам. рости ман вақти видео монтажкунӣ мешинам ё ҳами пеш тирезаи кам аз мебиёя варвар мекуна ё ки ҳами мошина омада сигнал дода меса ҳами якум этажа зиндагӣ мекунем бисёр халал мерасонанд. ҳами вақти мози 1 соат зиёд шуд монтаж кардем асабома хароб кардан. ҳами овозое ки озӣ мебиёя аҳамият натиҳанд. духтаро ман хеле аждад кардам лекини овоз кам нашид. духтаро дар бораи худам маълумот пурсиден апа хоҳаро. ман дар ҳами чӣ мегӯянд шаҳри Россия зиндагӣ мекунам дар дута шаҳрш Москва қатъи Орёл. духтаро оиладор ҳастам, соҳиби 3 фарзанд ҳастам ва кор мекунам, фаъолият мекунам, бизнеси хурди хидмат дорам ва аудиторияи кам боша аудиторияи хидмат дорам, ютуб канал дорам, мухлисои хидмат дорам ва як зиндагии бениҳоят орому осоишта дорам баҳри худам ки ман аз даргоҳи худованд бисёр миннатдорам ки хеле зиндагиро лоиқи ма дидай духтаро ва шукронаи Аллоҳ ки дар зиндагим ягон камбудӣ надорам. анами саволи шумо ҷавоб дода гузаштам духтаро. бубинед чӣ хел пироки хушрӯ омад. просто кусокҳоша ман калон биридам духтаро ба мухотири қадар зебо наметова. шумо кусокҳои майда бирида разрихи сахарни пудра кунед духтаро бениҳоят хушрӯ мешавад. апа хоҳарои меҳрубонам видеои мо ба охир расидест. ай ҳаматон миннатдорам духтаро. тахтачаи маро аҳамият натиҳанд. мо хона ремонт кардем, краска ҳами дар ҳар ҷо гузоштем ша краска расида нарафт. апа хоҳарои азизи ман видеои мо ба охир расид. ай ҳамаи шумо миннатдорам апа хоҳарои меҳрубон. касоне ки ай рецептои мо кам агар истифода баранд дар комментария нависен ки тайёр кардем ай шумо чӣ хел омад то ки мо ҳам ҳамроҳи шумо шодӣ кунем ки як апа хоҳари дигари моро ҳамчи сурат тайёр карда истифода бурд ва бидонем ки меҳнатҳои мо беҳуда нестанд. апа хоҳарои қандам боз гуфта мегзарам подписатсия кардана комментария мондана фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии мо ай ҳаматон миннатдорам. худованд ҳар яки шуморо нигаҳбон бошад. иншоалло ки видеоҳои нав ба нави ҷолибтар баҳри шумо пешкаш мекунем ва ҳамаи саволҳои шуморо ҷавоб мегем. хай апа хоҳаро.